ҳар рӯзи Майрам Шоҳмаҳмадова бо расонидани номаву барқияҳо ва маҷаллаву рӯзномаҳо ба сокинон шурӯъ мешавад. ӯ барои ин кор 35 соли умри худро бахшидааст. бародарон вақте ки дар армия буданд, аскарида буданд, мактубошонро меовардам. чихел модарам хурсанд мешуд, ба оно кулча пулча медод, буроварда сев медоданд, мевагиҳо медоданд. ман ҳавас мекардам ки худо манам пошталион шавам. Гуфта ким ягон малоика омин гирифта буда. бо вуҷуди монеагузориҳои шавҳару хонавода, камранг шудани кори почтаи тоҷик ва маоши ночиз, ин зани хаткашон тарки пеша кардани нест. борим дар ба дари мардум нагард. гуфта чихел ту дар ба дари мардум мебурӣ газета хат тақсим мекунӣ. ман да маъқул нест, мегуфт бисёр шавҳарам. мегуфт шумо да маъқул нест, ман да маъқулай. ҳама вақт ранг як баҳор борин, як наврӯзӣ борин, як чизи хубай барои ман ҳамин кору. ӯ мегӯяд замони сахти фаъолияташ ба солҳои ҷанги шаҳрвандӣ рост меояд. рӯзҳое ки ҳатто мардон аз баромадан ба кӯча ҳарос доштанд, ӯ номаҳои муҳимро аз як деҳа ба деҳаи дигар мерасонд. аз хона баромадан камтар қиинтар буд. дар кӯчаҳо дар қатори одамо набуданд тамоман. мо бо ҳамин хел омада ай почта пулро гирифта пули пенсияшона тақсимот мекардем. Майрам ин ҳама солҳо ҳодисаҳоеро шоҳид шудаву он рӯзҳоеро дидааст ки номаҳои расонидаи ӯ хонаводаеро мотамзада ва ё оилаи дигарро хушҳол мекард. чихел барам ман худам наметонистам то оҷа рафтанам. ман худам чанд бор гирья кардам, мегирифтам ки худо ман падар модари нада чихел мегӯям ки ман ҳамихел фарзанди шумо бисёртар. мана баъди ҷанго дар вақти ҷанго бачаҳо дар Россия бисёр вай шуданд. бисёртар бачаҳошон дар Россия мекуштанд, мемонданд. чихел гум мешуд, беному нишон мешуданд. ҳамихелиё будак манда мешуд ки фарзандашон 6 сол 8 сол ба ёро надидиянд. ва мегӯяд э бачаи ман зинда будааст, ҳазор бор шукр ки мана шумо будастену омода мактуб овардем, гуфтаги ҳолато буданд. хонум Шоҳмаҳмадова мегӯяд, чун вазифаи аслии ӯ бурда расонидани номаву барқияҳо ба соҳибонаш аст, новобаста аз ҳавои гарму сард ба хаткашонӣ машғул мешавад ва рӯзона даҳҳо километр роҳро пиёда тай мекунад. мактубо аз солдато мана баъзе вақт мебиёд 10-15 та мебиёд, кам мебиёд. ҳоло бо рушди фановариҳои нав ва густариши интернет, кори почтаи тоҷик камранг шуда, вазифаи асосии имрӯзаи хаткашонҳо танҳо аз расонидани мактубҳо ба мақомот аз қабили додгоҳ, додситонӣ, кумитаи андоз, ирсоли маблағ ба маҳбасхонаҳо ва тақсим кардани рӯзномаву маҷаллаҳо иборат аст. аммо Майрам Шоҳмаҳмадова мегӯяд, ҳанӯз ҳам ирсоли номаҳо аз хориҷи кишвар кам нестанд ва аксари онҳое ки волидони солманд доранд, мактубҳои худро аз тариқи почта мефиристанд. Германия мактуб мебиёрам ман. бо ҳастаи якта ҳамсоямонда Нидерланде мебиёрам. духтараш байда мактубу хат менависта. бо ин ҳама ин зани хаткашон бовар дорад ки аз 101 нафар омадани ӯ ва овардани номаеро аз пайвандонаш интизор аст.